салому дуруди бепоён. Ассалому алайкум ба ҳар яку як шумо бародарону хӯрони муҳоҷир. Хуш омадед ба шабакаи муҳоҷир ва қонун. ҳатман ба шабакаи мо телеграм, ба шабакаи мо ютуб обуна шуданро фаромӯш намекунем. Телеграми мо қонун РФ. ҳозир силка монда намешавад дар зери навор. ба ҳар ҳол ман мегузорам, агар ба силка даромада нашуд, даромада ба ҳарфҳои лотони қонун РФ нависед ва ба телеграми мо обуна шавед. Дар он ҷо беш аз 2-3 ҳазор нафар мардум байни худ саволу ҷавоб мекунанд. бародарону хӯрони азиз, аз мақсад аз навор кардани ман аз ягон таи шумо ягон сум пул кор кардан не, аз ин чиз истифода бурдан не. Ина ман ба вай хотире мекунам ки дар ҳамин ҳудуди Российской Федератсия ягон шаҳрванди Тоҷикистон ё Ӯзбекистон ягон қонунишканӣ ба агар даст зад, ҳатман ба мову шумо омода мерасад, барое ки ҳамаро як хел фикр мекунану дигароя азият метиҳанд, азоб мекашанд, азоб метиҳанд дигароя. Мақсад ки барои ҳамин чизҳо барои омадан ман навор мекунам, мепурсам обуна шавед, наворҳоро гирифта паҳн кунед. Ягон кас не ки намекунад мутаассифона. Агар 10 кас ҳамин наворро гирифта равон кунанд, мондагиҳо ҳам тамошо мекунад, гузашта мерад тамом. Ин чиз оқибатҳои хуб надорад, барое ки ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон ё Ӯзбекистон аз тарафи хориҷа дохили Россия мешавад, бояд ки қонунгузориҳои ин давлатро донад. вақте ки вай ба қонунишканӣ даст мезанад, ҳатто шумо ба ягон кас квартира наметиҳад, хобгоҳ, ки шумо зиндагии худро пеш баред. гап мезанед русиро, ҳуҷҷатотон расийский, ҳама чизотон ҳай. вақте ки шумо ман тоҷик мегӯед ё ман ӯзбек мегӯед, вай як ток задагӣ бо ин мешавад, мегӯед ки не, ман наметиҳам. вай намедонад ки шумо одами хуб, вай медонад ки ҳамон дута одаме ки қонунишканӣ кард, ҳамоно кати шумо, ҳамотон як. барои ҳамин чиз нашудан, ҳамин наворҳоро гирифта агар шумо паҳн кунед, обуна шавед ба шабакаи мо ба чизи даркорӣ, ба фикр мекунам ки ягон хел ҷои бадиш нест. хуб аст барои шумо ки бадӣ надорад. имрӯз як бародар ба ман ва WhatsApp як навор равон кард. Дар он ҷо як бародари тоҷик гуфта истодааст ки ман ронандаи такси ҳастам, вақте ки як заказро гирифтаму мебурдам як духтари русро, вай духтар бисёр зебо буд, бисёр хушрӯ буд ва ба ман гап зад ҳархела ки то ки ман ба зино даст занам. лекин ман аз ҳамин чиз даст кашидам. баъд аз ман фаҳмидам ки вай духтар коргари МВД будааст. яъне ки инро мехостанд ки ҳамин хел карда ба изнасилованӣ даст занаду ба зӯроварӣ ва инро ба ҷавобгарӣ кашанд. дар ҳудуди Российской Федератсия фарқ надорад, шумо курьер ҳастед, шумо ронандаи такси ҳастед, ё шумо пиёдагард ҳастед, ё шумо строитель ҳастед, чизе ки набошед, ҷавобгарӣ дорад таҳти рақами 131 ҳаст Уголовный кодекс Российской Федерации, части 1-аш аз 2 то 6 сола, части 2-ш аз 4 то 10 сола озодӣ маҳрум. барои ҳамин пеш аз як кора кардан фикр кунед ва ба қонунишканӣ дар ҳамин зӯроварию дигар чизо даст назанед. ҳатто шуморо маҷбур ҳам кунанду ханда кунанду бозӣ кунанду қати шумо гап зананам, шумо ҳеҷ вақт ба провокатсия дода нашавед, ки ин оқибаташ хуб нест. масъалаи праваи тоҷикӣ дар ҳақиқат дар ҳудуди Российской Федератсия бо воситаи ҳуҷҷати ронандагии тоҷикӣ кор кардан мумкин нест. шумо метавонед мошини шахсии худро ҳай карда гашта, лекин кор кардан ба ҳақ надоред. статья ҳаст таҳти рақами 25, ҳамонҷо пункти 13 ҳаст. статья 25 пункти 13 федеральный закон 196 о безопасности дорожного движения, о бехатарии роҳ дар Русия. ва агар шуморо қапанд ки шумо кор карда истодаед, мувофиқи части 1 статьяи 12.7 без прав, яъне ки ронандае ки ҳуҷҷати ронандагӣ надорад оформ мекунад, ба шумо аз 5 то 15 ҳазор штраф ва ба одаме ки шуморо ба кор гирифтааст то 25 то 50 ҳазора штраф. барои ҳамин вақте ки шумо ҳозир медонам ки бисёри тоҷикои худомон ҳастанд, ман ҳам ҳамин хел ки ман праваи тоҷикатӣ кор мекунам, ё дигаро ҳастанд кор мекунанд, ба даст вақте ки афтодед ҳаракат карда ҷошба масъаларо ҳал кунеду аз он ҷо равед. қатӣ вай спор накунед, гап назанед, ҳар хел гап, ки мақсад ки дар ҳақиқат дар доираи қонун шумо ҳаққи коркуниро дар ҳудуди Россия надоред. статьяи пунктошо ман гуфтам, метавонед ки даромада хонед. акун як гаи меқапад, ду гаи меқапад, се гаи меқапад, чорумаш қапида шумо ба ҷавобгарӣ кашида метавонад. бисёриш аҳамият наметиҳанд, лекин агар дар доираи қонун гирем агар дар ҳақиқат кор кардан мумкин нест. як чизи дига, як навори дига дидам, 2-3 рӯз шуд ки як
гурӯҳ муҳоҷирон, намедонам ё тоҷик ҳастанд, ӯзбек ҳастанд, чизе набошанд, вақте ки мошин рафта истодааст ва ёро падрезат мекунад, чӣ коре мекунад, байни ҳамун шофиру ҳамун бачаҳо чӣ коре мешаду гапошон мегирезад. Ино мошини вая мегузаранд, медоранд байни роҳ, ба секаса мефуранд, ҳамун сеюмаш мебиёд, лабабои мошина мешканад. Дар он ҷо дар мошини ин мардак кӯдак ва кӯдак додувоӣ мекунад. Оқибаташ чӣ шуд, ман намедонам. Не ки ба шумо ман якта чизе мегӯям ки хулиганство ва глупа лиц инам то 15 сола ба ҷавобгарӣ кашида мешед. Барои ҳамин вақте ки шумо ба мақсади кор дохили Россия шудед, ҳатман кор кунед, бародарон. кор ба омадед, кор кунед. Агар шумо ба ягон мақсади бад омада бошед, ягон корҳои бадро шумо дӯст доред, мо ба шумо дар кор нестед. Дар ҳудуди Россия мо ба одамои дар кор аст ки омада ҳамтон короша кунаду хаб зиндагиша пеш бараду бо адига рафта Тоҷикистон аз паи кору зиндагӣ шавад. шумо фикр кунед, дар давлати худамоям агар худомо ягон дуздӣ кунем, авбошӣ кунем, занем ягон каса зӯроварӣ кунем, ба ҷавобгарӣ мекашанд. Ин ҷо ҳам ҳамун хел аст. Ягон фарқият надорад. ин кора карда шумо дур намеред. Шумо дигарҳоро ба ин кори кардагитон зери хатар мегузоред. барои ҳамин ман гуфта гузаштам. барои зӯроварӣ чӣ мешавад, барои праваи тоҷикӣ чӣ мешавад, барои авбошӣ чӣ мешавад, барои задан чӣ мешавад. оянда бо ман ҳамин хел баромада навор карда ба ҳамаи шумо мефаҳмонам. агар ба шумо маълумотҳои ҳуқуқии пулӣ лозим шуд, рақамҳои телефонро дар зери навор мегузорам. марҳамат ба воситаи WhatsApp ба ман алоқа буред ва ба саволҳои худ ҷавоб пайдо кунед. Не ки мутаассифона бепул нест. барое ки вақте ки шумо шахсан ба ман мебуред ба WhatsApp, ман қатъи шумо суҳбат мекунам, маълумоти шуморо меомӯзам ва ба шумо ҷавоб медиҳам. ҳатман ба шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш накунед. аллоҳи меҳрубон ҳамотон нигаҳбон бошад. эҳтиёт шавед ва ҳамавақт ба роҳи росту ба кори росту ба чизои хуб даст занед. ҳеҷ қонунишканӣ накунед. дар куҷое набошад, дар Тоҷикистон набошад, дар Россия ҳам бошад. ҳозир ҳама ҷо бехатарӣ сахт шудагӣ. барои ҳамин ман ҳозир аэропортҳо бисёри шахсое ки ҳатто ВНЖ доранд, РВП доранд, гаронда истодаанд. барои чӣ? барое ки мебинанд ки худамо ҳаминҷа 10 кас 15 кас як гӯхӯрия мекунад, як кора мекунад, дигарҳо касри мемонанд. саломат бошед.